Ва бисёриҳо мегӯянд: «Э, шумо ҳамин рӯзо дам бовар мекунед, дурӯғи сурсу». Гапҳои ман гирифта, бо худаш гап мекунад. Яъне да ҳамуҷа гуфтагие, ки ту чӣ? Ту ҳаромӣ. Ту ҳаромӣ, ту ҳаромӣ. Як кас ответ нависта, ба фикр мутагие, ки бародар, дар канали ма подписаться кун. Подписаться кун, родной канал, да. Audio Jungle. Салому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Медонам, бисёриёта хирсанд кардем дина. Яъне инами шав, ҳозир 1 апрела, соат 12-и шав, 00:00, ва бисёриёт мумкин савол дорем, ки ариза навистай ва ӯ се варақ чӣ маъно дорад ва гапҳои ма чӣ маъно дорад. Гапҳои ма маъно доранд, лек на ҳама вақт дар коранд гапҳо, чунки и чи одамия ва одамизод определённое время бо фикр шалиш мекунаву мақсадҳо шалиш мекунад. Барои ҳамун чӣ плане ки аз ҷоя гузошта буданд, планошон барбод меравад ё ин ки буд мешавад ва о бо ҳадафҳои нав мемонанд. И кор нормальный, ягон кори чӣ нестай. Ман чанд бор таъкид карда будам, ки вақте ки одам иш аиш рафт, ай паси дигар кор шид, маънои ӯро надорад, ки вай вая предавать кард ё ки просто общий чӣ маслиҳат кардан, ба он маслиҳатҳошон нарасиданд. Даже зиндагиам хеле, ту чӣ мақсаде дори, ай кӯдакӣ дар мақсадото намегузорӣ ва о сагу братат мекунад. Ва дар байни чанд соат, бигем, дар байни 17 соат, ҳамин видеое ки дина кардем, реп тиҷей, тамом дар байни 18 соат 32 000 просмотр гирифтай. Ва мо дар ҳамин ҷа худмон чандта намёк додагием. Ба якумаш, ки реп тиҷей ба ҳарфи а нависта мешавад, мо ба ҳарфи е нависемш, реп тиҷей нависемш. Дуюмаш, ки как раз ҳамун ковери суратмона агар ки скачать кунен, бинен, да ай тарафи дасти рост поёнда кинҷакш нависагие, ки якуми 1 апрел, никому не верь. И гапам нависагием. Яъне чанд хел чизако мондагием ва ҷоеда ки мара ханда мегирад, чашмомо меқапам. Яъне ҳамун ролера ки бояд бозӣ мекардам, хушрӯ бозиш накардам ва ҷоешда ки ханда омад, бисёри бачаҳако дар ҳамин таъқид кардагианд, ки хандат меояд, чашмота меқапӣ. Ва бо бисёртар характери кори моро бачаҳако медонанд, ки вақте ки мо ягон каса ягон чӣ гуфтанием, мо гиря намекунем. Мо дидагием, ки асабӣ мешавем, чум чӣ мегем, як гиря намекунем. Гиря максимум баъд пишти камерада мекунем, биаҷӣ. Ва 678 комментарияда самый популярный ҳоша мехонем, барое ки популярный, яъне бисёр лайк гирифтагиҳоша. Як кас гуфта, ки репа ҳамат парто, ҳамаро ба намоз даъват кунен, ки дар рафтори гапи манай 387 кас лайкш мондай. Бародаро, бениҳоят фикри хуб, лек мо як камтар шӯъба дорем, шубҳа дорем, ки шумо дар реп чӣ кор мекунед, яъне дар ҳамин видео чӣ кор мекунӣ. Мумкин ки гапам хато боша, лек ҳамин гапа бояд дар ҷое бизанем, ки амо одамо пайрави ҳамин коранд. Дар мобайни мо омадӣ, гапа задӣ, камтарак худат подозрительный топтисай, братҷон. Холзода Муҳаммад гуфта: «Э, бача, гира накун, ҳоли калон мешава, вазифаи дига мегирӣ». И бародари мо бениҳоят бовар кардай ва дар ответош бо нависиянд, ки брат, брат, 1 апрела рӯзи дурӯғгӯия ака. В общем, уже гуфтагиаш ха-ха-ха, брат, и ҳамиқа калон, и ҳамиқа калон меша. Яке аз гап нависа, ответи ҳам да 66 лайк. Марди Сафарда гуфтиянд, ки ман тамошо нокарда фаҳмидам, барои якумай, барое ки ҳозир ман худам як каса прикол кардам дар соати 00:03 1 апрелда, баъд видео биромад. В общем, ин мужик хит карда будай, бисёри бародаро хит кардаги буданд уже. Як кас нависа: «Круто, брат». Эраҷ Абдулхаев гуфтай, 49-та лайк гирифтай: «1 апрел сағира хит кардем». Ирам бародармон хит кардай. Ҳамун вақт где-то соатҳои 1-и шав тамошо карда, ки 17 соат назадай. Як кас ответш нависта, ба фикр мутагие, ки бародар, дар канали ма подписаться кун, подписаться кун, родной канал, да. Хеле ставкам гузашт. Тамошоу ТВ гуфтай: «Шӯхиҳои апрелеа сарзада дафш». Пул мегам. Дол. Маълими адабиёт, айма пул напурсем, бачаку. 74-та лайк гирифта ва як кас ответ нависа: «Ака, дар канал подписаться кардам, дуру подписаться кар». Хай, как обычно. 20-та лайк гирифта. Муҳаммад Асадов: «Э, руд сиё, шайтон одамера, ки ҷои тра мегира». Фаҳмо. Чӣ мега? Ту ки ҷои тра мегира? Афзал иҷара чӣ монд? Ахали гу. Бачаҳо, Файзихон Содиқ гуфтай: бачаҳо, 1 апрел рӯзи дурӯғгӯӣ нестай, рӯ нестай, дурӯғ чӣ, дурӯғ худаш гуноҳай, бародаро. Бародармон дуромадай, философӣ кадай. 12-та лайк. Music Media, ман қариб дилам ай кор монда буд. Да ними шаб як прикол кардӣ, ки хобум париде. Биёмон и шӯхиёт қатӣ 01 04 20 20 00 00 неки ништяк. Раҳмати калон, брат, ки понимать кардӣ, ки мо шӯхӣ дорем ва ҳақоратмо накардӣ ва ягон касам ҳақорат накардӣ ва ягон каса насиҳатам накардӣ. Раҳмати калон, миннатдорум айтам. Ғарибача 89 гуфтай: дудихдо, туам пранкер шиди чӣ? 29 лайк гирифтай. Не, бради, просто як шӯхӣ буд ва мумкин да ҳар сол якборӣ шава, барои ки мо соли 2015 як бор консерти бахи 84 қад профессор нависа будем, консерте дар поёниш ман даг нависа будем, ки шӯхие бо бовар накунӣ. Ответишда хай гуфтагиам, ки подписаться ки. 29 лайк, no comment гирифтай. И шӯхиҳои апрельские, гап нест, брат. 33-та лайк Богдан Азизов гирифтай. Гуфтай: гапат надорам, акай додихудо, сағира девнаи бади шӯхӣ кардам, хайри бади. Гап нест, брат, саломат бошӣ, Богдан Азизов. Ва пеш гуфтай: и қаддонои ман рост фикр кардам, мардак бар ин хирсанд шидӣ. Не, ким 1 апрел никому не вер гуфтиян. И бародармон хирсанд шуда, не ки бозиқ шуда, ки 1 апрел буда. Паат қариб бовард кунам. Муҳаммад Негмонов гуфтай: қариб бовард кунам. Фм амин тарсондим то комментария дидан ма, сағира бу бе 1 апрел амин хел шида куштан репа. Хушмаҳмад Носиров дай: алло, даст ба сӯи ту мебардорам, ҳамин реперҳо аз Тоҷикистон дар шакан бигардон. Омин, омин, омин. Молодец, додихдо, тенҷай, ба худо, рост фаҳмидам. Последнее время ақлат нағз кор карда, случайно даи. Гап нест, ҷашам афзал ягон дик мон, ки бо накушанд чира. Точно шӯхӣ буд, ба худо, ман ҳоли акай дода дидум, зиқ шидум. Ва дигаро яс шашта чандта комментария. Маъруф дар ҳамин тема чӣ гуфтанӣ? Яъне, бародаро, и идея ман набуд, и идея Маъруф буд. Яъне Маъруф гуфт, ки 1 апрелай ва бачаакора бугӯ, ки хаям хеле ягон шӯхишон ки баъд шӯхӣ кардем. Агар не, ман точно ин корро намекардам, барое ки ман дигар кор бурда занитам. Ва мақсади маъруф ҳози просмотрҳои репортала хезондаре, роҳбари репорталай ва ҳамин чӣ навигариёву чӣ просмотрҳое десан, ҳамаш бо ташаббуси маъруфай. Раҳмат, ака, миннатдор. Албатта, ки шумо ҳастем, ки мо ҳамкориро мекунем. Миннатдор ай ҳаматон барои дастгириётон, барои ҳама чӣ. Ва бисёриҳо мегӯянд: э, шумо ҳамин рӯзо дам бовар мекунед, дурӯғи шурсу. Ва як шӯхӣ кардем. Бинед, ки ҳами таби шумо ҳам болида шид. Агар баъзет хурсанд шидем, баъзет зиқ шидем, таби ҳаматон болида шид. Мо як шӯхӣ кардем қатъи шумо, ҳеҷ гап надорам. Мисол, ҳар вақт пешравӣ, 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 ба як бор ба ин чиза шӯхӣ ҳам кунем, ҳеҷ гап надорад, ба фикрам. Барои ҳамин зиндаву саломат бошед, ҳеҷ гап надорад, хеле шӯхиҳоро бифаҳмем. Баъд масъалаи як чизи серьёзный дигар. Шумо, ба фикрам, дина як видеоро тамошо кардем, то что оиди Барон ва Шон МС буд. Гап занем нашуд ҳамин? Бале. Оиди Барон ва Шон МС буд. Уҷада мо дақиқ нагуфтагием, ки Барон Шон МСра ҳамин гапа гуфт. Мо аломати савол. Тамошо кунед, ҳамҷа аломати саволай. Бо ҳамун одаме, ки озвучка мондагия, гуфтагие, ки шумо чӣ фикр дорем, мисол, Барон Шон МСра гуфт, аломати савол мебурояд. Мисол, мо фикри шуморо хостем бифаҳмем ва мо дақиқ нагуфтагием, ки ҳамунҷа Барон гуфтагия Шон МСра ҳам хеле. Ва бисёриҳо шояд хато фаҳмида бошанд, гуфта бошанд, ки шумо зидди Шонен ё зидди Баронен. Не, бародаро, ҳамхели барнома ҳастай, бо ба наздики пешкаштон. Ва бо вақте ки Барон ответ дод дар Инстаграм, гуфт, ки оли ма одаме ки мардумара кадай мерам, отдельный хач гап мезанам. Короче, ма Шона хеле гап нагуфтам, мо хати Шон бародарем. Ва ма гуфтанем, ки бояд Шон МС ответ додай Баронда, ки аки уже чӣ бишада, и корро уже обычный мешаванд, омӯхта боша. Яъне и корро уже омӯхта боша, ки ба хеле ба сари ҳар як каса бираю бигӯй, чи ба мара хеле гуфтӣ, пир мешавӣ. Барои ҳам уже дига аҳамият нате. Мо чизеро кардем, ки дар ҳамун ҷа ҳаст. Яъне дар ҳамун ҷа гуфтагие, ки ту чӣ, ту ҳаромӣ. Ту ҳаромӣ, ту ҳаромӣ. Не, ки намедонем, кира гуфтагие, барои чи ман онҷа набудам. Пеши ма омад Шон, қади будем, Барон да пеши ма буд, ки Шон омад, салом алейк кардана, Барон рафт. Ман и гапа дар ҳамун ҷа нафаҳмида будам, баъд яке дар камера фаҳмидам, ки ҳам хеле гап мега. Инам қадар гапи чап буд. Ҳаматона ба день рождения BIG. Табрик мекунам, яъне 1 апрел рӯз день рождения Биаҷай ва барои ҳамун Биаҷи хеле одам буд. Иш дурӯғ нест, ай бародар. Натури день рождения шай. Не, ва хит ки день рождения ҳамин рӯза ва барои хит ки худиш чӣ хеле. Одам дурӯғгӯ дар рӯзи дурӯғгӯ баъд таваллуд мешавад. Нафаҳмид Биаҷи. Хайра нафаҳмид. Зинда боша бародаро. Ва дамҷиста бигире ки мо дақиқ нагуфтем ки барон ҳамин гапашро нависта гуфтагай. Мо аломати савол. Оли бо барномаҳое ҳастанд ки дар бораи хезе 2020, дар бораи баромадани рест провай ва байн камтара гапҳо иш ба иш рост нагирифтесай. Ждать кунен, видеора меброя ва хитон бифаҳмем ки репи тоҷикӣ бо ҳаму шумихаву бо ҳаму интересный буданша сар кард. Яъне мурдагӣ буд. Стёпа як вызов партов, камтарак хест ки бо Стёпара, Стёпа хизмат рафт. Стёпа хизмат рафт ва бо репи тоҷикӣ мурд, ҳамаи паси корубори худаш буд ва благодаря исусу исусу кардану благодаря бо батлишон ин ҳамин чизо бо пайдо шуда. Бале. Сарбаланд бошед. Зинда бошед. Мисли қабул накунед, аҳамияти пасхалкҳои ҳамун видеода. Ай гапҳои ман гирифта бо худаш гап мекунад. Гап мана гуфтеста, доди худоя. Пасхалкҳои ҳамаи видеоро нигоҳ кунед ва ҳамаша хушрӯ мефаҳмед, на прямой ҳар як чиза қабул накунед, барое ки данный момент доди худоя коргарои гирифтаи репорталда ки бисёр муамморо дӯст медорам ва ҳамун чизошон бисёртар мантиқияна, хушрӯтар нигоҳ кунед. Ҳамин қадар гап доштум, бародаро, дар паноҳи Алло. Подписаться, лайк, колокольчик, ссылкаи комментария будаги. Иқар ки дига гап назанед, 2 минут шава. Хай, короче, день рождения доштум, инем ҷо омадем.